оилаи тифле ки баробари таваллуд шуданаш аҳолии тоҷикистон ба 10 миллион нафар расид ба манзили истиқоматии нави худ омаданд. калиди хонаи нави манзили истиқоматии сеҳуҷрагӣ ба волидайни тифли хуштоле ки дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустем Эмомалӣ ҷудо карда шудааст, аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар фазои тантанавӣ ба хонаводаи тифли навзод дар таваллудхона тақдим гардида буд. хотиррасон менамоем ки ин тифл ки баробари ба дунё омаданаш шумораи аҳолии тоҷикистон ба 10 миллион нафар расид, 23 июли соли 2022 соати 12:27 дар таваллудхонаи рақами 2 шаҳри Душанбе ба дунё омада, модари тифл сокини шаҳри Душанбе Мағфират Шокирова мебошад. тифли навзод дар ин оилаи ҷавон нахуст фарзанд буда, модараш Мағфират Шокирова ва падараш Фаридун Баротов мебошад. Мағфират Шокирова ҳамроҳи ҳамсару тифли навзоди худ пас аз рухсат шудан аз таваллудхона ба хонаи сеҳуҷрагии истиқоматии нав омаданд. оилаи хуштолеро намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва наздикону пайвандон ҳамроҳӣ намуданд. дар робита ба ҷудо намудани хонаи сеҳуҷрагӣ дар яке аз биноҳои истиқоматии навбунёди пойтахти мамлакат аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустем Эмомалӣ қарори дахлдор ба тасвиб расида, навхонадорон бо тамоми ашёи рӯзгор таъмин карда шуданд. оилаи тифл ки ба хонаи нави худ омаданд, ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустем Эмомалӣ барои таваҷҷӯҳ ғамхорӣ ва тӯҳфаи арзишманд арзи сипосу миннатдорӣ бепоён намуданд. ман миннатдории худро ба пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ мерасонам, чунин ки ба мо чунин шароитҳои хубро таманно карданд. ман хеле хушҳолам ки фарзанди ман 10 миллион нафар дар Тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст.